дар яке аз рақобатҳои рӯзи дуюми даври шашуми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Олӣ, тими Хуҷанди шаҳри Хуҷанд дар варзишгоҳи Спартак бошгоҳи файзканди ноҳияи Восеро ба ҳузур пазируфт. Рақобати дастаҳо бисёр ҷолиби диданӣ сурат гирифта бо ҳисоби 2-2 хотима ёфт. Дар дақиқаи 35-уми қисми аввали дидор футболбозони шаҳри Хуҷанд аз иштибоҳи дарвозабони файзканд Губеку Проспер истифода намуда ҳисоби бозиро кушоданд. муаллифи гол Дарко Биедов легионери сербии Хуҷанд гардид, аммо пештозии соҳибони майдон дер идома накард, зеро то охири қисми аввал футболбозони ноҳияи Восе ба задани 2 гол мушарраф гардиданд. дар поёни қисми аввал аниқтараш дар дақиқаи 45-ум капитани дастаи файзканд Шавкати Отам бо зарбаи нишонраси худ тӯбро вориди дарвозаи Хуҷанд намуда натиҷаро баробар кард. дар дақиқаи 3-юми иловагии қисми 1-ум Муҳсинҷон Абдуғаффоров партофти Шавкати Отамро боз ҳамар истифода намуда ҳисобро 2-1 намуд. бо ҳамин натиҷа дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар қисми дуюми дидор ҳар ду тим ва махсусан футболбозони шаҳри Хуҷанд талош намуданд то ҳадди аққал натиҷаро баробар намоянд. кӯшишҳои онҳо дар сонияҳои поёнии дидор натиҷа дод. дар дақиқаи 95-ум муаллифи голи аввали дастаи Хуҷанд легионери сербӣ Дарко Биедов аз партофти зебои Нозим Бобоҷонов истифода намуда тӯбро бо сар вориди дарвозаи файзканд кард ва тимашро аз мағлубият наҷот дод. бо ҳамин тартиб дидори дастаҳои Хуҷанди шаҳри Хуҷанд ва файзканди ноҳияи Восе дар даври шашуми Лигаи Олӣ бо ҳисоби 2-2 хотима ёфт ва дастаҳо соҳиби як имтиёзӣ шуданд. аввалан мехоҳам бахшиш пурсам ба мухлисони дастаи Хуҷанд барои қисми аввали бозӣ ва гӯям раҳмат барои даста, барои бозингаро ва барои мухлисо раҳмат. баъд аз ин бозӣ ман ба истифо метиҳам. 3 сония нарасид, дар сония охир мо ғалаба даст додем. хусанди он аст ки пеш аз бозӣ ба бачаҳо фаҳмонданд ки дар сафар муқобили дастаҳои Хуҷанд ки яке аз дастаҳои пурқуввати Лигаи бартари Тоҷикистон аст бозӣ кардан, фаҳмонда додем ки чӣ хел бозӣ кардан ва биромада бачаҳо ҳамон чизе ки ситори мураббиён гуфтанд дар майдон иҷро кардан. ин як барои мураббӣ ягон чизи зиёдати дигар дар кор нест. хаин футбол аст. дар сонияи охир мо ғалаба даст додем. ҳаҷ гаме дар хатоҳо бо камтар кор карда барои бозиҳои оянда тайёрии хуб мебинем. дидори марказии даври шашуми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ, ин рақобати ду тими пойтахт Истиқлол ва клуби марказии варзиши Артиш маҳсуб мешуд. бозӣ дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе баргузор шуда бидуни задани гол ба анҷом расид. бояд бигӯем ки Истиқлол ҳамчун садрнишини ҷадвали умумии чемпионат маротибаи дуюм аст ки бозиашро мусовӣ анҷом медиҳад. қаблан Истиқлол дар сафар бо Регар Тадази шаҳри Турсунзода низ бо натиҷаи мусовӣ 1-1 рақобатро ҷамъбаст намуда буд. барои дастаи клуби марказии варзиши Артиш бошад ин чорумин натиҷаи мусовӣ дар 5 бозӣ анҷом додааш маҳсуб мешавад. қаблан дастаро мутахассиси тоҷик Аҳлиддин Турдиев роҳбарӣ мекард ва баъд аз даври 4-ум ва ба қайд гирифтани натиҷаи мусовӣ бо дастаи Файзканд аз мақомаш истеъфо дод. ҳамиакнун клуби марказии варзиши Артиш баъд аз рафтани Аҳлиддин Турдиев аввалин дидори худро анҷом дод ва аз пешсафи ҷадвали умумии чемпионат Истиқлол имтиёз ситонид. ёдовар мешавем ки клуби марказии варзиши Артиш дар 5 бозии анҷом додааш маротибаи 3-ум аст ки бозиро бо нишондоди мусовии 0-0 ҷамъбаст менамояд. артишиҳо қаблан ба дарвозаи Равшан ва Ҳосилот низ на гол зада буданду на ба дарвозаашон гол сар доданд. ҳамзамон хатти ҳуҷуми дастаи клуби марказии варзиши Артиш низ каме заиф вонамуд мешавад. дар 5 бозии анҷом дода танҳо 3 гол ба самар расониданд. дар даври 7-уми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ клуби марказии варзиши Артиш дар майдони худ бо дастаи Хатлон бозӣ мекунад ва Истиқлол бошад ба меҳмонии тими Равшани Куллоб меравад. баъд аз анҷоми даври навбатии чемпионати кишвар рӯ меорем ба ҷадвали умумии мусобиқа. Истиқлол бо касби 11 имтиёз садрнишини ҷадвал боқӣ мемонад. дастаи Эсхата имкони хуб дошт ки ба садри ҷадвали умумӣ барояд, вале ин тими футболи шаҳри Хуҷанд низ бо дастаи Равшан бозиашро мусовӣ кард. дастаи Регар Тадас бо 2 ғалаба, 2 мусовӣ ва 1 бохт 8 имтиёз ба даст овардаасту дар сегонаи беҳтаринҳо қарор дорад. тими футболи Куктоши ноҳияи Рӯдакӣ дар ин давр аввалин имтиёзи худро ба даст овард.
ва бо вуҷуди ин феълан дар зинаи даҳуми ҷадвал қарор дорад.